Короче, бародаро, бозӣ мекунем. Чин галчик мекунем, кадоме пари бахлачка дастарш мезанем. Розие? Хеле хали. Не, нардима да мафтун нест. Не, вай барои кӯдакон нест. Картаи ки бола. Биё мезанем фармон бо. Биё ха. Чин галчик Алекс. Пук. О, Бри. Ардон. Не, айде табиҷа. Otan Ferro dura. Ҳоли мера бугу? Mayli ha tesarka otan Ferro. Mayl, ҷабиё, набояд майл. бома пешта бура. Хай майл бино хи. Баса. Бом бом. Хай маша танахруши. Чум бомбаска, кой приказ. О, Бо. Ой, бечора. Беча. Бечар. Остав мезанам. Биё. Чё, остав мезанам, на тарзо бечора. Биё. Да бахлачка. Ota. Otan biyo mega. Ҳоли мера бугу? Hay teskir mara jam dura biyo putesa. Майл ҳоз мера. Hay mayli buju. чум бомбаска, кой приказ. Айсар, биё. Чун бомбаска, кой приказ. Намша. Боя ясана. Чум бомбаска, кой приказ. Оба. Ард, махмад, тай мезанам. Биё иҷа. Биё я тай петра. Ова, ту реально молодец мохи. Ota. Naradit peşte otan Ferro dura. Дабадан да чӣ мегам мо чайту? Mega biya ne sarma meşnu. Салому алайкум тамошобинони иззатманд. Чӣ хеле ки медонед мо бе реклама ягон кор кардан наметавонем. Барои ҳам бахшиш мепурсем то охира тамошо кунед. Спонсори имрӯзаи видеои мо ин ширкати Акаи Олӣ мебошад ки муҳоҷиронро мисол ба границаи Қазоқистон бурда меорад. Ин рақамашон дар рӯи экран аз нои мо салом расонем. Бо қати шумо ягон скидка мекунанд. Ва спонсори дуюми мо ин ширкати 1x мебошад ки чӣ хеле ки медонед силкаҳош дар комментария закрепит карда шудагай. Дар вақти регистратсия агар шумо промокоди некаро ба ҳарфҳои калони англисӣ нависем ба шумо 5000 рубл барои депозити аввал бонустон метиҳад. Силка 1x дар комментария закрепит карда шудагай. Номерои мисол таксиҳои Акаи Олим дар зери видео нависта шудагай. Видеоро сар мекунем. Рафтем. Зана, чӣ? Соз раҳмат. Бадои шумо гаште. Эҳе, бадои ман ки меште ким кай мурда будӣ? Чӣ? Анам бачамаку никоҳаку кардем. Медони ки мара домлотоҷон меган. Ҳаққи бобод? ҳаққи шумо набумо. Беҳтарин. Ина ба кампири момата мебарам. Анам бачам занаку гирифтӣ. Хоб. Баъд ба ин духтараки зебора хонаш мехарӣ? Бале, хонаш мехарам. Хонаш мехарӣ, а? Бале, мехарам. Хонаш мехарӣ. Ана баъд яки зотрӯзаш омад мошиниш мехарӣ? Чӣ хеле хонуми зебо дар ман нахарам. Мехарам. Мехариш, мошиниш мехарӣ. Мошиниш мехарам. Ана 50,000 оташа туҳфа мебарӣ? Чанд ха? 50,000. 50,000. 50,000. 50,000. мебариш? Ман хар шидам зан гирифтам. салому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Нека. Дар видеои имрӯза ҳамин ҳози ма дар шумо дар бораи конкурс гап мезанам. Чӣ хеле ки медонед дар канали ману Шарипов, СМ Шарипов ва Шукрулло конкурс гузаштаи мо ташкил кардем. В общем, ҳама дар ҳамин комментария ё ки дар чӣ савол метиҳанд номеро дар мепурсанд. Оли мо хачаи фаҳмондагием ҳама шарти шурутоя мисол конкурса фаҳмондагием дар конкурс чӣ хали призай, чанд сум бояд рӯй кунем, куҷо бояд рӯй кунем, конкурс дар куҷо мегзара, ҳамира фаҳмондагием. Не ки бо савол метиҳанд, хай бо мефаҳмонам, ин вазифаи мо ҳаме ягон ҷои чизиш нест. Ман якта ба якта мефаҳмонам. گوش کنید باردار کنکورس دا چند سه پریز ماشینه خیلی یاد نو پریزه سه تاش ماشینه یکمش سچکا ابیومنی الگانس دومش دا ماشینی سیدانای اوپل سیدان استرا اف کاچ خیلی که میگم شه سوم دا دیو لانوس چهارم جای چهارم دا باردارا کوادراکوپتر میشوه کوادراکوپتر فانتوم 3 پروفسیونالی کامرای ورتیکال اگر ندونین و
дастони приза баъд дарши ҳама телефон мерава минимум телефони А50 мешава ки нархш дар магазин дар ҳамин душанбе айни замон 2250 сомон айни замон. Шарти бозӣ чӣ қадар? Шарти бозӣ 590 рубл пули як билет бародаро рафтестай ҳозир рафтестай конкурс оли тамом шудаги нестай 590 рубл шумо ҳамин через Сбербанк ина картае ки дидестен мегзаронен баъд ҳамун чекае ку чекае оператсиона скриншот мекунен дар ин номерое ки дидестен ҳозир 95721257 дар ҳамин номеро тариқи WhatsApp равон мекунен мо ном фамилиятон қати бародаро фаромӯш накунед ном фамилиятон телефонтон қати менависен рӯй мекунед мо дар ҳамун билет менависем дар як варақча номи рақами билетона менависем ном фамилиятона қати номери телефонтон мисол шумо дар обратна рӯйтон мекунед ҷиддат кунед конкурса бародар конкурс дар канали SM Шарипов мегзара прямой эфир мешава бе ягон махинатсия дар душанбе мегзара тамом бародаро ина номеро ҳама тарафа қоидаи фаҳмондум ягон савол дошта бошад нависен дар комментария бо ма видео мекунам мефаҳмонам саломат бошед.